салом бародарони азиз, хуш омадед. бародарони азиз, як қиссаи хуберо барои шумо нақл мекунам, то охир гӯш андозед. Як духтару як писар бо ҳам шинос мешаванд. хулас ба хона меоянду рафиқони худро даъват мекунанд. як духтару як писар дохили ҳаммом мешаванд бо навбат. охир он писаре ки ҳамроҳи духтар дохили ҳаммом мешавад, каме дер мекунанд. рафиқонаш мехоҳанд бубинанд ки куҷо шуданд. назди ҳаммом мераванд, дари ҳаммомро мекушоянд. мебинанд ки якдигарро куштаанд ва дар бари ҳаммом нависондаанд. номардҳо, ин хоҳарам буд. бародарони азиз, ҳар як касе ки зино мекунед, донед ки хоҳари як бародари шумост, духтари як модари шумост. ҳеҷ вақт ба иззати нафси касе нарасед. зиноро барои худ раво набинед, чун пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам ҳеҷ вақт зино накарда буд. пок буд ва худованд поконро дӯст медорад. зандорӣ, фарзанддорӣ, чаро зино мекунӣ? чаро ба иззати нафси каси дигар мерасӣ? чаро? он як хоҳари туст, он хоҳари як бародари туст, духтари як модари туст. чунки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам мегӯяд бародар, муъмин бародари муъмин аст. мо мусалмонҳо бо ҳам бародарем. он касе барои ту ҳалол аст ки ту дар никоҳи худ медарорӣ. ҳеҷ вақт зино накунед. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам мегӯяд ки зино умри инсонро кам мекунад. бо сабр бошед. ҳеҷ вақт ба иззати нафси касе нарасед. боқӣ дар амони худо. худоҳофиз. лайк монед, комментария кунед. худоҳофиз.